Ассалому алейкум, номи Некрузшоҳ мебошад. Ман амбассадори барномаи X-Mind дар Тоҷикистон мебошам. Адаби гап задам чӣ хелае? Дар вақти қиндии зиндагӣ яке аз ёрдамҳои калона ҳамин X-Mind кардагӣ буд. Дар дунё ҳамагӣ 28 нафарае ки ҳамин сертификата дора ина видеош биромад. Яке ва ё тоҷик мебошам ма. Раҳмат. И мини курс бо номи X-Mind-иш чие бо мебошад барои кор бо X-Mind дар ҳама соҳаҳои зиндагӣ. Ман аввал ҳама функсияҳои X-Mind-а мефаҳмонам. Дуввум нишон медиҳам ки ҳамаи меёра ман худам чӣ хеле истифода мебарам. Проектҳои ҳақиқида мебинед. Бародарои азиз, барномаи X-Mind айростеда бепулай барои компютерҳо, барои телефонҳо ҳам ҳастай. Шумо метавонед дроен бепул скачат кунедша ва истифода баред. Дар ин мини курс ман нишон медиҳам ҳамаи ҳамин чизора, аммо одамое ки мехоҳанд уже профессионални корошон да истифода баранд ва ё уже проша мехаранд, ида баъд мерасемули. Просто шумо ҳамин мини курса пурра тамошо кардан мебошад. Мо чӣ чиза ба пул кардагем 99 сомон мисол файлои тайёр. Файлои тайёр яъне ки шумо уже ҳамон чизе ки тайёра ина мо чӣ хел гузаштем, мо як гала стартап кардем, як гала кор кардем ки ҳамаи маълумота дар дуния файл дировардем. Шумо ба ҳамон ҳолате меоед ки мисол ҳамонро уже тайёр мегиред, мебинед. Ман мехоҳам фаҳмем ки ин видеои киёзи ҳаста ин ҳамаш бепулан дар канали бепулак мебироянд дар ютуба, мумкин дар телеграм ё дар инстаграм худаш шумо ҳамҷа ёд мегиред. Бародар ва хоҳарое ки курс мефурӯшен ва шогирдо доред, лутфан ва илтимос ҳамин барномаро шогирдотонда нишон диҳед. Беҳад зарур мебошад ва беҳад зиёд корои шуморо ва корои ваёро осон мекунад. Ҳамин мини курса як бор бихонед, ёд бигиред. шумо метавонед баъд дар ҳамаи дига нишон дода фаҳмонед. Ҳангоми курсҳои нафарое ки дар соҳаи худшон рақами як будан хондем, қариб ҳамашон дарсошона аз X-Mind истифода мебаранд, ба X-Mind кор мекунанд. Барои ҳамин барнома беҳад осонфаҳмо ва проблема ҳал мекардагӣ мебошад. Чӣ хел проблема ҳал мекардагӣ? Дар давоми мини курс мефаҳмед ва дар дига видеое ки дар ми саҳифаи xmind.tg мебурояд дар ҳавай мефаҳмед. хушро. Ассалому алейкум, бо шумо Некрузшоҳ мебошад ва хуш омадед ба мини курси X-Mind-иш бо чие? Бо забони тоҷикӣ. Биёин сар мекунем.